Ми баъд ҷияном як-ду ҷияном омад, айма пул пурсида. Мгм. Ман ҳамун пула додаму гуфтум, ки ҳамин пул ман закот доданиюм ҳамчун закот. ҳамин закоти ман қабул мешад ё не? агар онҳо мустаҳиқи закот бошанд мешавад, барои он ки ба ҷиян закот дода мешавад. Акӯ онҳо бачаҳои ёш, қувваи корӣ, не ки ман медонам, ки ҳамаён пул надоранд, пули маро дода баргардонда наметавонанд. ҳозир ҳамин вазъияти Россия ба худтон маълум. Ҳамин мефаҳмидем, ки ҳамаён пули маро дига баргардонда наметавонанд. Ман гуфтам, ки ҳамин ман закот доданиюм, ҳамин пула бигирем закот. Хайр. ҳамин қабул мешавад закот? иншоаллоҳ. агар мустаҳиқ бошад, яъне бой набошад, бепул бошад. бой не бекор бачаҳои ёшу ҳамин ҳеҷ коршон барор намегирад, мераванд Россия. Уха пуле кор намекунанд. Ҳамин ҳама вақт бигӯем, ки ҳамин муҳтоҷ дар сум.